дар раванди нақша чорабиниҳо бахшида ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар қатори бунёди даҳҳо иншооти таъиноти гуногуни хоҷагии халқи ноҳияи Рашт, таъмиру азнавсозии шӯъбаи эҳёгарӣ ва касалиҳои сироятии беморхонаи марказӣ пешбинӣ шуда буд. Зеро иншооти зикргарда солҳои 80-уми қарни гузашта бунёд шуда, зарурати азнавсозии биноҳои мавҷуда ва муҳайё намудани инфрасохтори ҳуҷраҳои табобатӣ барои беморон пеш омада буд. дар давоми якуним соли охир зиёда аз 10 миллион сомони таҷҳизотҳои тиббии муосир, маводҳои доруворӣ ва лавозимоти худмуҳофизатӣ ба муассисаҳои тиббии ноҳия ворид гардиданд, ки ба ин барои беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасонӣ мусоидат менамояд. шӯъбаи эҳёгарӣ дар ошёнаи дуюми беморхонаи марказӣ ҷойгир буда, таъмири иншооти табобатӣ аз ҳисоби маблағҳои Вазорати Тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ инчунин шарикони рушд анҷом дода шуд. барои дар фасли зимистон таъмин намудани гармии иловатан шабакаи алоҳидаи гармдиҳӣ бунёд шудааст, то дар фасли зимистон ягон мушкилӣ эҷод нашавад. аз ҳама муҳим, тамоми ҳуҷраҳои табобатӣ бо таҷҳизоти муосири тиббӣ таъмин гардидааст, то беморони ноҳияҳои минтақаи Рашт ба маркази шаҳри Душанбе нарафта, дар ин макон ба табобат фаро гирифта шаванд. барои мо коркунони шӯъбаи эҳёгарӣ ва беҳискунии ноҳияи Рашт ба муносибати 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон як тӯҳфаи беназире аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Вазорати Тандурустӣ ва ноҳия гардид, ки шӯъба дорои 11 кат ва тамоми таҷҳизотҳои ҳозиразамон муҷаҳҳазонанда шудааст, ки барои хизматрасонии мардум барои минтақаи Рашт пешбинӣ шудааст. баъди анҷоми корҳои таъмиру азнавсозии шӯъбаи касалиҳои сироятӣ дар маҳаллаи фурудгоҳ тамоми кабинетҳои табибон ва ҳуҷраҳои табобатӣ бо таҷҳизоти тиббӣ ва мизу курсӣ, рахти хоб, инчунин дигар воситаҳои зарурӣ пурра таъмин карда шуданд. аз ҷумла барои фаъолияти бонизоми шӯъбаи эҳёгарӣ ва касалиҳои сироятии ноҳияи Рашт дар партави дастур ва ҳидоятҳои пешвои миллат, Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, Вазорати Тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар ин муддат маҷмӯи эндоскопия, рентгеноскопия, 9 дастгоҳи нафасдиҳии сунъӣ, 2 дастгоҳи ултрасадо, дастгоҳи барқии дил, 16 аксигенератор, мошини ёрии таъҷилӣ бо навтарин таҷҳизоти тиббӣ ба маблағи қариб 10 миллион сомонӣ кӯмак расонда шуд, ки ин ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Вазорати Тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ аз табибон тақозо менамояд, ки барои боз ҳам беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ дастаҷамона кору пайкор намоянд. Нилуфари Маҳмудо дар ҷони Мирзозода барои барномаи хабар аз ноҳияи Рашт.